салом алейкум. Ҳоло бошад духтарако дар бораи дигар капсулае ки истеҳсоли фирмаи Faberlic аст маълумот медиҳем. Хоб, анаи капсулаҳое ки дар дасти мо мебинед духтарако, ин бошад Омега. Дар фирмаи Faberlic аз чунин Омега якчанд намуда аст. Ҳастаи Омега детский kids, яъне ҳастаи Омегае ки аз 16 сола 14 сола боло аст. Хоб духтарако, мо ина мегем риба жирам истифода мебарем. Дар тамоми аптекаҳо дастрас кардан мумкин аст. Фақат гуфта бошем ки аз фирмаи Faberlic, истеҳсоли фирмаи Faberlic бисёр ҳам результати нағз дорад духтаро. Барои онҳое ки аз бемории пӯст азият мекашанд ё ягон хел доғ дорад пӯсташон, метавонанд ки аз ин истифода баранд. Баъдан онҳое ки иммунитеташон паст аст, ҳар лаҳза мисол мегем дар як сол 2-3 маротиба бемории зуком, грипп мешаванд ё ки дигар микробҳоро ба худ мегиранд, ин нишонаи он аст ки иммунитеташон паст аст. Метавонанд ки аз ана ҳамин Омега истифода баранд. хубиҳои Омега чӣ қадар зиёд аст духтаро. пӯсти инсона хуб мекунад, яъне ки ҷавону зебо нигоҳ медорад. Онҳое ки аз резиши мӯи сар азият мекашанд, мӯи сарашонро барқарор мекунад. Онҳое ки аз резиши миҷа ё ин ки шикастани нохун ё ин ки ягон заифии пӯст азият мекашанд, метавонанд ки аз ана ҳамин Омега истифода баранд. Дар тамоми узи бадани мо духтаро Омега фоидаовар аст. Аз дил, раг, ҷигар, хун, тамоми узи badanda фоидаовар аст. Бисёр духтуро тавсия метиҳанд барои онҳое ки мӯи сарашон резиши зиёд дорад. Метавонед аз ана ҳамин капсулаҳо бо дили пур тавсия баред духтаро. вақте ки худатон тавсия истифода мебаред, метавонед бо дар клиентатон тавсия диҳед. артикулаш бошад 15795.